намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода ин навбат аз буду боши сарбозону афсарони қисми низомии 051 061 гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон дидан карданд. Ин дафъа низ масъулин ҷавонони фаъол аз муассисаҳои таълимии рақами 13 ва 12 деҳоти Қаратоғ, инчунин коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода ҳамраҳӣ карданд. ҷавонон аз шароити ҷойи хоб, ошхона, ҳамом ва дигар ҷойҳо дидан карда бо хидмати сарбозони шуҷои ватан аз наздик шинос шуданд. даруни адёл даромда чашмо пӯшидагӣ поён ба пой афзоло рӯш ҳамаш яктарафа истанд. мана фаҳмидед ин кора дар вақти шашрӯзаи сарҷамъӣ ба мегузаронем. 40 сония ҳаминҷа ба 50 нафар 40 сония ба анҷом ки каси дермон бо 40 ҳамин 50 нафар бо мехӯрад такрор камтарак ошонаи дуюм ба биромадан душвортар. ман Қодиров Зайналубдин донишҷӯи бахши ди коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода мебошам. мо имрӯз як гурӯҳ ҷавонон ва донишҷӯён аз қисми низомии 051 061 шаҳри Турсунзода дидан намудем. мо аз ин шароити онҳо дидан намудем. хеле шароити хуб мебошад. мо хулоса баровардем ки баъди хатми донишгоҳ омада хизмати ватан модар ва ба пешвои миллати азизамон софдилонаву хизмат намоем. воқеан ҳам имрӯз шароити хидмат дар сафи артиши қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурии тоҷикистон хеле беҳтар шудааст. муҳайё гардидани имконоти моддиву техникӣ дар қисмҳои низомӣ имкон медиҳад то ки ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми ватан содиқона хидмат кунанд. ман сержанти гвардия Қармишзода Айёмҷон аз ноҳияи Темурмалик вилояти Хатлон тӯли 1.5 сол мешавад ки дар қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурии тоҷикистон хизмат мекунам. имрӯзҳо хизмати мо беҳтар аст. дар гвардияи миллӣ ба он нафароне мегӯям ки баъди мо хизмат омаданӣ ҳастанд, ба ватан, ба халқ, ба модари худ биён хизмат кунанд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ ҳунармандони шӯъбаи фарҳангӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода табъи ҳозиринро болида сохтанд. бояд гуфт ки ин ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ба хотири ҷалби ҷавонон ба сафи артиши қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. дилшод раҳмонов, Сайфиддин Иброҳимов, хабар.